ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марама сурат маълумот шад дар WhatsApp имо экранмуда рӯӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор аст рӯӣ кардан Toyota Camry американка нозада. дӯстони азиз, нозада ваз 21099 рӯӣ кардан бо нархи арзон. Toyota Vitz рӯӣ кардан, Lada Priora, Toyota Camry дӯстони азиз, Opel Astra дар кузови караван ва аст гурзавои газ 53, Daewoo Nexi бо нархи 7000 сомонӣ. дӯстони азиз, BMW бо нархи 21000 сомонӣ, ваз 2107 бо нархи 7000 сомонӣ, ваз 2106 бо нархи 5000 сомонӣ. ва Toyota Corolla D бо нархи 65000 сомонӣ ки нархи арзон ва дигар намуд маркаи мошинро қабул кардем ки нархҳои бениҳоят арзон. хоб навора бо диққат тамошо кунем то охир. дӯстони азиз, кадоме ки мисол мошини фурӯш дошта бошад, ина рақамҳои WhatsApp рӯӣ кунен ва курси имрӯза бошад 118 сомонӣ аст. мегзарем ба қисми мошинаи фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалини мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D ҳастаи баъдрон ки американкаи нозада мегӯяд, хмо мегӯяд ай Америка мегӯяд овардагем, нозада мегӯяд гарантикати. соли 26 2011 сол ҳастае ки сӯишвориш бензини холӣ. объём мотораш 2.5 литра, коробкаш автоматаи системи мошини баъдрон, беҳтари мошин мегӯяд нозада. дӯстони азиз, танировка ҳуҷҷат нав кардагем ки танировка шуда қади ҳуҷҷат мегӯяд нав 20 рӯз пес мегӯяд кардагем, ровна 1 сол, танировка 1 сол, ҳуҷҷат 1 сол. дӯстони азиз, хоб кондитсионер, электропакет, баллон, пачка, мошин мегӯяд идеални состояние. нархи мошина мегӯяд 140000 мегӯяд соҳибаш, бо мегӯяд муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархи мошин 140000 сомонӣ аст, нозада, бо мегӯяд муомилаи хуб дорад. хоб промои рақамҳои Россия, дӯстони азиз, дар рақамҳошон WhatsApp дорам, тоқа рақамҳои Россия ва дар рақамҳошон WhatsApp дорам. 140000 мега американкаи, дӯстони азиз, Sky нозада, бо мегӯяд 140000 муомила мекунем. кадоми шумода ки маъқул аст, марамат занг заред, маълумоти пурраша гирен. ва шахсоне ки амқали мошинои фурӯшӣ дошта бошанд ки хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама, марамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дорем. рекламаҳо реклама мекунем. лайкҳоро занем фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz ҳастаи баъдрон ки срочнаи соли 26 2010 сол ҳастае ки сӯишфурӯш газ бензин, газ евро 4, объём мотораш 1.5 литра, коробкаш автоматаи системи мошин мега чоткай. мошин 4 электропакет, 4 баллон 80%, дӯстони азиз, дискаҳои фасондагӣ ҳастаи ва старт стоп, кондитсионер ва дигар чизҳои лозими мошинча мегӯяд беҳтарин ҳолат даҳад. дӯстони азиз, нархи мошина мегӯяд 63000 мегӯем, бо арзон мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат. дӯстони азиз, мошин фақат мегирӣ ай мекунем, мақсад ки чип дорам мегӯяд, мақсад ки бе калитам мегӯяд заводид мешавад ки старт стоп. мошин идеали состояние ва монитор, дигар чизҳои лозимӣ. нархи мошин 63000, муомила ва савдои хуб мегӯяд дар назди капоти мошин. промои рақамҳои билайни ҳисобишон дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. мошин дар шаҳри Бухтар, кадоми шумо ки дар кор ҳастаем, марамат занг занед, бештар маълумотша гирен. ва кадоме ки дар ҳамин навори мо агар ҳамин мошини маъқулиша ки наёфта бошад, дар комментария нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. мо дар видеои оянда видео карда пешкаш мекунем. лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ваз 21099 ҳастаи баъдрон ки мошини молодёжни советский бо нархи арзон срочна. соли 26 1998 ҳастае ки сӯишфурӯш бензини, мотор 1.5 литра, коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мегӯяд коробка соз, дӯстони азиз, хадавоям дорад, документош тамом шудагӣ, задагӣ пушидагӣ варид мегӯяд надорад. дӯстони азиз, мошин мегӯяд нархаш 9000 сомон мегӯяд, нархи ахирон шуда дигар арзон намешавад. 9000 сомон мошин мегӯяд, идеали состояние, 4 дискаҳои фасонак, баллон латкорӣ, салошам тозакаем. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳини шаҳри Кӯлобда. дӯстони азиз, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, 9000 сомон, нархи ахирон шуда беҳуда мегӯяд, орак мошин мегӯяд созай. вақт як ҳуҷҷат мекунӣ, мегирӣ ҳай мекунӣ. ягон савол то боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмидан, рақамҳои соҳибшонаи ахираш 19 кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. марамат дигар маълумотҳои 100% ва аниқша аз ҳамин рақамҳо гирен занг занед.
ва дӯстони азиз бозам мегӯям ки шумо агар ягон мошини фурӯшӣ дошта бошед, хона, замин, квартира дар рақамҳои 1885 1220 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем. чӣ реклама мебошад мо реклама мекунем ва шахсоне ки дар ҳамин навор агар мошини маҳбубтона ки наёфта бошед, дар комментари нависед чӣ мошин дар кор аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F-Asa ки дар кузофи караван срочна соли барои 6 1996 сӯзишфурӯш газ бензин. Объем мотора 6 литра, коробкаш механика, сайстани мошин баъдро мегад беҳтарин баъд мошин мегад, сайстани вагоне ки бриз шампан светай мошин қариб ки як даст гаштаги мошин мегад идеални сайстани ҳама чӣ дора. дӯстони азиз мегад 5 моҳи дига ҳуҷҷат, баллош мегад ҳолати корӣ, салон мегад идеални ва опшни баллон мегад навай мегад 90% мегад ҳисоб кунем мешавад мошин мегад нав ва салоншам тоза, баллоншам нав ва 5 моҳи дига ҳуҷҷат, бриз шампан свет мошин мегад идеални состояние. нархи мошина мегад 40000 мегем, бо арзон мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. 40000 сомон мегад, мошин мегад арзандаи мошинои тоза, яъне каравани тозака мегад. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобишон тоқа рақамҳои ва промоя, яъне ки имо WhatsApp надорад. промои рақамҳои мегафона занг мезанен, маълумотша мегирен, бо нашод сумош мегад арзон мекад, 40000 сомон мегад, мошин мегад арзанда. марамат занг занен, маълумотша гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Lada Priora асаи бардором ки срочна молодёжный советский соли барои 6 2008 сол сӯзишфурӯш газ бензин. мотори 6 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мегад чотка. дӯстони азиз ҳуҷҷатҳои мошин мегад буд шудага, салон тозага, чухолакҳои фасол задага, дӯстони азиз моторш мегад нав кардага, ягон мақсад камбудӣ надорад. баллонш мегад ҳам зимнӣ ҳам летӣ мегад нав мегад дорад, дискаҳои фасон мегад задага, дӯстони азиз хай боина мақсад ки дигар маълумотша вохтон мегирем. нархи мошин мегад 28500 сомонӣ, боз камтар муомила мешавад. 28500 сомон мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нашуд сумуш муомила дорад, дискаҳои фасон, салон тоза, гирем хеле светои необичния. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобишон дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорад. кадоми шумо ки мехарен занг занем, маълумотҳои пурра ва ҳамеша аз ҳамин рақамҳо гирем. шахсоне ки навори моро то охираш тамошо мекунанд ва дар ҳамин навор агар маҳқулӣ мошинтона ки наёфта бошем, дар комментари нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозима, то кадом сомона, то мисол ки то кадом мисол нархора, то кадом мисол солора нависед, мо аз фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат барои одамоне ки мисол ки мошин харанд, дар комментари нависед кадоме ки мисол ягон мошини фурӯш дошта бошад, дар WhatsApp имои мо дар аввали видео ҳастае, авайда сурат маълумот шуда кунем, мо рекламада мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. гурзавои газ 53 Горбачовский ҳастае ки соли барои 6 1989 сӯзишфурӯш газ бензин. моторш мегад беҳтарин мегад, аз худаш радной, 8 силиндрай, коробкаш механика, ҳолати мошин баъдрон беҳтаринае. газ бензин мотори радной, аз худаш 8 силиндра, ҳолаташ беҳтарин мошин мегад, се тараф мегад, бор чапа мекунад. баллон мегад пачка, мотор радной 8 силиндра, дӯстони азиз, полни мегад мақсади полни мегад ай0 мегад, мошина ремонт кардага мегад, идеални состояние. ҳуҷҷатош мегад буд шудага, аккумулятор мегад дорад, дӯстони азиз, мошин мегад ба калид мегад заводӣ мешавад ки айҷош заводӣ мешавад ва ай учёт мегад бурвардага, дӯстони азиз, мақсад ки документаш буд шудага, хеле светои сафедай, 89 сол беҳтарин ҳолат. нархи мошина мегад 55000 мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод. 55000 сомон аст, бо савдо дорад. якумаш рақамҳои дастии Вавилон Тоҷикистон, ахираш 9425, дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 2232, ишта WhatsApp доранд. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оидаи мошин агар хоҳед шумо фаҳмида, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзонам мекунам. мошин мегад идеални ай нол мегад, ҳама ҷоша ремонт кардагем. марамат занг занед. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки лайкотон назанед, фаромӯш накунед ба хотири меҳнатҳои мо ва ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp-тон, дар TikTok-а, ягон Instagram-а, мисол WhatsApp-а, чӣ сайто ки дорем, ҳамин навори моро дар ҳамин рафиқотон падилкаш кунем ва чӣ мошине ки дар кор нависем, дар комментария мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастае ки дар кузофи караван универсал соли барои 6 1998 ахирчаш сӯзишфурӯш газ бензин. мотори 6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин баъдрон беҳтаринае. мошин кондитсионердор, 4 электропакет, ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи октябра.
люкам дорад, балон, пачка, краска нав, салон тоза чихолакҳои нав задагии поликои нав, паталок ҳамаш нав кардагӣ дусонид. Мошин мегӯяд идеални сайсени. нархи мошина мегӯяд 50 000 мегӯем, бо арзон мегӯяд. мекунем мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. 98 ахирош яъне ки 99 уже ҳисоб мехӯрад. 50 000 муомила дорад. ҳуҷҷат, балон, консерт, электропакет ҳамаш ҳастае. хоб дӯстон аз мошина мегӯяд 50 000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд. мекунем мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. якумаш рақамҳои билайн дасти ахираш 81 30 WhatsApp. дуюмаш рақамҳои тисел ахираш 75 WhatsApp ҳам кор мекунед наштам. ҳад рақамошо мошин мегӯяд идеален срочно мегӯяд сумма кора бо арзон мегӯяд. мошина мегӯяд бениҳоят мегӯяд расход кардаги мошин мегӯяд сайсени чутка. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ оидаи аз раҷи караван хоҳед агар фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. лайк назанед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 асаи баъдорон ки бо дигар соли бори 6 2011 сол сӯзишвориш газ бензин, мотори 2.5 литр, коробка шафтовати сон азиз. сайсени мошин мегӯяд беҳтарин мошин мегӯяд идеални сайсене. дӯстони азиз, 5 моҳи дигар танировка, 5 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад. Toyota Camry американка 2011 сола мегӯяд соҳибаш. бо хахтон маълумотша мегирем. нархи мошина мегӯяд 109 000 мегӯем, бо арзон мегӯяд. мекунем мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 109 000 бо муомила мешавад. агар ки алиша боша мегӯяд алишта мегӯяд, нархаш дигар хеле ҳисоб мекунем. алиша мешавад, нархаш қиматарак ҳисоб мекунем. ва сумаки 109 000 аст, бо муомилаи хуб дорад. дӯстон азиз, мошин хай эска тофтеса, бо метавонед худтон маълумотша гирен. мошин дар Душанбе рақамҳои мегафони соҳибшунай харидори аниқ занг занем. ва кадоми шумо ки ҳамин навора тамошо доред, агар дар ҳамин навори ҳозира мо агар мошини маҳқулитона наёфта бошем, дар комментария мо нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. шумо ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред дӯстон азиз, ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. BMW 3 серис асаи баъдорон ки соли бори 6 1994 сӯзишвориш газ бензин, мотори 8 литраи, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошина мегӯяд моторша ай Opel Zafira мегӯяд мондагем, одамоне ки мегӯяд мефаҳмад зур аёшӣ. мотори 1.8 ай Zafira мегӯяд монда мегӯяд, мақсад ки зур ва экономӣ. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои солонааш мегӯяд буд шудагай, танировкашам мегӯяд буд шудагай, моториш мегӯяд ай Opel Zafira. мошин мегӯяд умуман мегӯяд ғам наметиҳад, кузов мотор мегӯяд, коробкашам аш бе расход, бе камбудӣ. хай опшн мошин мегӯяд молодёжни кардагай. нархи мошина мегӯяд 21 900 сомон гуфтасиам, бо мегӯяд арзон. мекунем камтар ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. кадоми шумо дар хали BMW арзон 94 сол мотори Zafira кати лозим бошад, назанг занед, маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. суми наличида бо арзон мешавад. хоб, кадоме ки мошини фурӯш дорад, дӯстон азиз, рақамҳои рекламаи мо барои фурӯхтан, барои ки мисол сурат маълумотро роё кунем, 885 12 25 WhatsApp имо кор мекунад, роё кунем, мо реклама меонем. лайкҳоро фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Corolla 2 светои сафед. соли бори 6 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литраи, коробкаш механикаи сайсени мошин мегӯяд созай. радной мегӯяд краска, дӯстони азиз, ба ҳолати мошин мегӯяд соз. ҳамин бамперош мегӯяд камтар мегӯяд кор дорад, дигар маҷбур 100% консернер, электропакет ва дигар намуд чизои лозимӣ. нархи мошин мегӯяд 65 000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. хоб, рақамҳои дӯстон аз рақамҳои мегафони соҳибшона мошини қарор дорад дар шаҳраи Конибудум 65 000 аст, бо муомила дорад, ҳамаҷош мегӯяд 100%. агар ки маҳқултон боша, рақамошон аст мегафон, марама занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузови караван бо дигар соли бори 6 1995 сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литраи, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газ бензин мегӯяд кор мекунад. дӯстон ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд буд шудагӣ ҳастае, ва полоборот мегӯяд заводӣ мешавад, салон тозакай, лобоиҷо мегӯяд меравад, мебиёяд. нархи мошин мегӯяд 14 000 сомон аст, бо арзон мегӯяд. мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хоб, светои намхали вишнӯи олучаги свет, марҳамат, дигар маълумотша аз рақамошон гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 светои сафед срочно.
соли барои 6-1998 сӯзишфурӯши бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. Мошини хай кам мисол кор дораву яке соза 4 диска болои ҳолат кори хеле светои сафед. Дӯстон нархи мошина мега 7000 мегем бо арзон мегад мекунем. Мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакенда. 7000 сомон аст бо савдо ва муомилаи хуб дорад. боб рақамҳои мегафони ҳисобшина кадоми шумо ки маъқул ки ва дар кортон ки бошад метавонед занг занед маълумоти пурра анеша аз рақамҳоша гиред марама. Мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Nexia бо нархи арзон, соли барои 6-1995, сӯзишфурӯши газ бензин, мотори 1.6 литраи, коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд будшудагии мошин мегӯяд нахада. Дӯстони азиз, любой ҷо мегӯяд мерава мебарад хай камтар, мақсад ки ин расходаш краскае дар навор дидестем. нархи мошина мегӯяд 7800 сомон мегем бо арзон мегӯяд мекунем. Мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восей. 7800 сомон савдо ва муомилаи хубаш танҳо дар назди капоти мошин. ин рақамҳои мегафони ҳисобшина кадоми шумо ки дар кросе мошин дар шаҳри дар ноҳияи Восей ҳастед марҳама занг занед маълумоти пурраша гиред. кадоми шумо ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментария нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозимад то чанд сомона мо дар видео оянда видео када ба шумо пешкаш мекунем. шумо чӣ кор кунед ҳамин навори моро дар рафиқотон мақсад ки силкаша подлисаш кунед ва дар комментария ягон фикри худтон нависед. Дӯстон азиз чӣ хел маркаи мошини монем ва кадоме ки мисол мошини фурӯшда дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp ро дӯстон азиз роҳӣ кунед реклама мемонем. лайкҳо аз тарафи шумо мондан ва видеои нав аз тарафи мо мондан. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 бо нархи арзон, срочна ва соз. ВАЗ 2106 мошинои советские, соли барои 6-1989, сӯзишфурӯш бензини холӣ, мотори 1.5 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникии қарор дорад. мошин мегӯяд нахадои фақат як краска мекунем мегирем ҳай мекунем. нархи мошина мегӯяд 5000 мегем бо арзон мегӯяд мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникулда. 5000 савдо дорад. парамои рақамҳои мегафони ҳисобшина кадоми шумо ки мехаред дӯстон азиз занг занед маълумоти пурраша аз соҳибаша ки нархи хеле арзон ки мисол ки хай қаразхо дорад. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигҳбони шумо.